алайкум тамошобинони азиз, ҳамагитон созен хубен? ҳозина тайёр мекунем мирға, ин хали переправаша гирифтум. Дружда пакетча буда, дурин пакета меандозим акум. Мирға ку чӣ гап мешава? переправара духтумша, майонез кадуму, баъд айнаи мурч кадумша. Камтараки дига намаку роған меандозимша. Бо як намук дига переправа барои ҳамин мирға ҳамура медозиму хушрукада аралашон мекунем. барои даруни мурға сабзӣ, картошка, лимон, помидор меандозем. тамошобинони азиз, аммо маҳсулотро анами хелкада реза кардем. мирға дар даруни анами пакет ҳозир мемонему. маҳсулотро реза кардагиро дар даруни мирғ пур мекунем. баъдан дар духовка мемонем шав аловша паст карда мемонем духовкаро ки оста оста паза баланд алода мумкин нест пухтанаш. тамошобинони азизна, дар пакет монде мирға даҳан шамхи када хушу маҳкам мекунему. дар таги лист фалга мемонем ки тагиш насуза. фалгарам намони ҳеҷ гап надора, акум ман барои эҳтиёт мондум фалга. тамошобинони азиз, хӯроки мо тайёр шид. ман пиёз хати гашнича реза кардам, камтарак уксус кардамша пиёза. дар ҳамин ҷа видеои мо ба охир мераса. ҳамат миннатдорам барои дастгириётон, барои комментариҳо, барои суханҳои хуб. кадоме ки обуна шудаги нестед, обуна шавед, комментария, лайк мондана фаромӯш накунед. азизони дил, хай дар паноҳи худо бошанд мардуми хуби мусалмони рӯи дунё. то видеоҳои оянда, худованд ҳамагита нигаҳбон бошад.